салом бинандагони азиз, ба нашри нави сархати рӯйдодҳо дар радиои озодӣ хуш омадед. имрӯз 30 март дар барнома мо аз кушта шудани боз як маҳбуси тоҷик дар ҷанги Русия зидди Украина, шеваҳои нави ба хидмати артиш бурдани ҷавонон дар минтақаҳо, тасмими Арабистони Саудӣ барои пайваста ба созмони ҳамкориҳои Шанхай ва гардиши нав дар баҳси ду хонавода барои Мария, духтари 5-солаи муҳоҷирони тоҷике ки ба оилаи бурятӣ ба фарзандӣ дода шуда буд, хабар медиҳем. пас аз 2 моҳи кушта шудани ҷасади маҳбуси тоҷикро аз Русия ба Тоҷикистон интиқол доданд. Ҷунайдулло Маҳмадуллои 33 сола ки бо гумони даст доштан дар фурӯши маводи мухаддир дар Русия зиндонӣ шуда буд, тирамоҳи соли гузашта ба ҷанги Украина ҷалб шудааст. ӯро рӯзи 26 март дар деҳаи Тоҷикободи ҷамоати Зайналободи ноҳияи Рӯдакӣ ба хок супурданд. Маҳмуд, як тан аз дӯстони ӯ, рӯзи 29 март дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки моҳи январи имсол ӯ захмӣ ва дар як беморхонаи саҳроӣ бистарӣ шуд. Ба гуфтаи ӯ, мақомоти рус ба наздиконаш гуфтанд ки ҳангоми ҳамла ба беморхонаи саҳроӣ Ҷунайдулло кушта шуд. Дар санаде ки ҳамроҳи тобут фиристоданд, рӯзи марги ин маҳбуси тоҷик 8 феврал навишта шудааст. Ҷунайдулло ҳамсар ва 2 кӯдаки хурдсол доштааст. токунун ҳалокати беш аз 20 маҳбуси тоҷике ки ба ҷанги Украина ҷалб шудаанд расонаӣ шудааст. теъдоди аниқи маҳбусоне ки ба ҷанг дар Украина ҷалб шудаанд маълум нест, вале расонаҳо аз ҷалби ҳазорон маҳбус аз зиндонҳои Русия ба ҷанг хабар нашр карда буданд. корбарони озодӣ аз шеваҳои нави ба хидмати артиш бурдани ҷавонон дар минтақаҳои Тоҷикистон хабар медиҳанд. сокинон шикоят доранд ки барои пур кардани нақша бештар волидону наздикони ҷавонони синни даъват мавриди фишор қарор мегиранд. чанде аз сокинони ҷамоати сурхи шаҳри Исфара рӯзи 29 март шикоят карданд ки аҳолии як деҳа чанд рӯз беоб мондаву барқашонро ҳам хомӯш кардаанд. онҳо мегӯянд намояндаи ҷамоат сабабро саркашӣ аз хидмат гуфтааст. рӯзи 29 март дар як маҷлиси маҳаллаи деҳаи Сароб ба сокинон таъкид карданд ки агар то рӯзи душанбе теъдоди муайяншуда ба хидмати сарбозӣ фиристода нашавад, масҷиди деҳаро мебанданд. мақомоти ҷамоати сурх дар суҳбат бо Озодӣ ин иддаои сокинонро рад карданд. дар ҳамин ҳол мусоҳибони Озодӣ дар бархе аз деҳоти ноҳияи Вахш аз роҳи дигари сафарбарии ҷавонон ба хидмат хабар медиҳанд. як сокини ин ноҳия гуфт дар ҷамоати 20-солагӣ бо ширкати наздикони ҷавонони синни даъват қуррапартоӣ ташкил кардаанд. дар як қуттӣ коғазҳо бо аломати тарҳу ҷамъро мегузоранд ва ба дасти ҳар касе ки аломати мусбат афтид, ӯ бояд ҳатман фарзандашро ба хизмат фиристад. аз ҳукумати ноҳияи Вахш ташкили қуррапартоиро барои рафтан ба хидмат тасдиқ карданд. ба гуфтаи онҳо бо ин роҳ аксари падару модарон фарзандонашонро аз муҳоҷират баргардонидаанд ва нақшаи даъват аз ин ҷамоат ҳам тақрибан иҷро шудааст. даъвати баҳории ҷавонон ба сафи нирӯҳои мусаллаҳ расман аз 1 апрел оғоз мешавад. дар ҳар даъват шикоят аз ҳолатҳои маҷбуран ба артиш ҷалб кардани ҷавонон зиёд мерасад. мақомот аксаран ин шикоятҳоро беасос мехонанд. хадамоти амнияти давлатии Озарбойҷон мегӯяд шоми гузашта вакили мардумии Фозил Мустафо бо ҷароҳатҳо аз силоҳи оташфишон ба шифохона интиқол ёфтааст. ба қавли ҳамин манбаъ, ин амали террористӣ дар назди хонаи ин вакили мардумӣ ба вуқӯъ пайваста бар асари он Мустафо аз китву пой захм бардоштааст, вале ҳаёти ӯ зери хатар нест. Мустафо ягона вакили парламенти Озарбойҷон аз ҳизби Буюк Курулуши рӯ ба ҳукумат мебошад. хадамоти давлатии амниятии Озарбойҷон тафтиши ҳодисаро шурӯъ кардааст. Мустафо аз мунаққидони ашадии сиёсатҳои Эрон дар муқобили Озарбойҷон ба шумор меравад. расонаҳои давлатии Арабистони Саудӣ рӯзи чаҳоршанбеи 29 март эълон карданд ки ин кишвар мувофиқат кардааст то ба созмони ҳамкориҳои Шанхай бипайвандад. ин таҳаввул нишондиҳандаи тақвияти робитаҳои сиёсии Риёз бо Пекин низ ҳаст. созмони ҳамкориҳои Шанхай соли 2001 ҳамчунин ниҳоди сиёсӣ, иқтисодӣ ва амниятӣ бо ҳадафи рақобат бо ниҳодҳои ғарбӣ ташкил шуд. чин, ҳиндустон, қазоқистон, қирғизистон, покистон, русия, ӯзбекистон ва тоҷикистон аъзои комил ҳуқуқи ин созмон ҳастанд. тибқи иттилои хабаргузории расмии Арабистони Саудӣ, кабинаи вазирон дар нишасти рӯзи сешанбеи худ чунин қарореро қабул кардаанд. бар пояи ин тасмим Арабистони Саудӣ ҷойгоҳи шарики баҳс ва гуфтугӯ дар созмони ҳамкории Шанхайро хоҳад ёфт. кишварҳои дигар аз ҷумла Миср, Эрон ва Қатар ё узви нозири ин созмон ҳастанд ё шарики баҳсу гуфтугӯ.
додгоҳе дар вилояти иркутски русия қарор кардааст кӯдаки тоҷикеро ки як хонаводаи бурятӣ ба фарзандӣ гирифта буд ба онҳо баргардонанд. вале мақомоти ин вилоят аз ҷои будубоши кӯдак хабар надоштаанд. расонаҳои маҳаллии вилояти иркутск рӯзи 29 март хабар доданд ки додгоҳи ноҳиявии качукски ин вилоятӣ баҳс бар сари тарбияи Мария духтари 5-солаи тоҷикро ба фоидаи Михаил ва Марина Бухашеваҳо ҳал кард. ин хонаводаи сокини иркутск кӯдаки муҳоҷирони тоҷикро ки соли 2017 дар ин вилоят таваллуд шуда буд ба фарзандӣ гирифта тарбия мекарданд. модари биологии Мария бинобар мушкили санад натавониста буд тифлашро аз таваллудхона бигирад. соли 2022 ба як тасмими мақомоти парастории иркутск кӯдакро ба модари тоҷикаш дода буданд. мақомоти вилояти он замон фарзандхонии тифли тоҷикро аз сӯи оилаи бурятӣ ғайриқонунӣ хонданд. аноргул ғайбуллоева ва асад азизов волидони биологии Мария кӯдакро гирифтанд, аммо мушкил бо ин ҳал нашуд. онҳо гуфта буданд то ниҳоӣ шудани қазия иҷозаи берун шудан аз хоки Русияро надоранд. ва ҳоло қурби асъор. бонки миллии тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро барои имрӯз 30 март 141 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомониву 91 дирам ва 1 евроро 11 сомониву 84 дирам муқаррар кардааст. бинандаи азиз, сипос барои ҳамроҳӣ. хабарҳои дигар ва гузоришҳои муҳиму ҷолибро дар барномаи ахбори озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. барнома 4 соат баъд тақдим мешавад. то он лаҳза худо нигаҳдор.